ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз. Дар наворин рӯза барои шумоён 8 сар гӯсалаҳои аргинона барои мол кардан пешниҳод мекунем. Лайк монтон, каналга подписация кунтон, кадом моле ки маъқул шуд ҳамонаша хайр дора намотон дӯстон азиз. Марамад номер 1 буқаи 4 пиёсур дӯстон азиз. Сини солаш 4 моҳа буқача хурдан саломатиш ба гаранта ҳай дӯстон азиз. Бениҳоят буқачаи ғавсе. Ман барои ояндаш харидора боштагар марамад дӯстон азиз варианти беҳтарин барои шумо пешниҳод кардостем. Масъалаи нарху навош 9900 сомонӣ боз камтон муомила дорад плюс масъалаи дастафкаш территорияи хуҷанд ройгон аст дӯстон азиз. Номер 1 агар маъқул шавад агар мана телефон карда беморол харидори намоятон мешавад. WhatsApp дорад или прямой занг занитонам мешавад. Бисёр вақт WhatsApp шумо ҷавоб медиҳам, аммо WhatsApp занг занитон дӯстон азиз. Номер 2 бошад бо якта дигар буқаи 4 пиёсур фақат карпатки гибриди шудагӣ дӯстон азиз. Хурдан саломатиш зур мол айни хол ягон хел камбудиш нест дӯстон азиз. Инаш бошад қариб 5 моҳа шудагӣ буқача дӯстон азиз. Хурдан саломатиш зур мол айни хол ягон хел камбудиш нест. Барои мол кардан беҳтарин вариант дӯстон азиз. Инам пуштошам васеъ. Масъалаи нарху навош инаша дӯстон азиз 9500 сомонӣ боз камтон муомила дорад плюс масъалаи дастафкаш инам территорияи хуҷанд ройгон аст дӯстон азиз. Фақат территорияи хуҷанд ройгон аст. Районова гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар кардан масъалаи дастафкаша соҳиби мол барои шумоён ташкил мекунад дӯстон азиз. Харидор боштагар ман дар поёни экран номерҳо соҳибаш. Номер 3 бошад дӯстон азиз бо якта дигар буқаи авлокӯрки швед гибрид аст дӯстон азиз. Хурдан саломатиш зур мол айни хол ягон хел камбудиш нест. Синни солаш 5 моҳа дӯстон азиз. Ман кадомтон барои мол кардан кофта гаштагӣ бутон ҳамихел буқачаҳои зотия дӯстон азиз. Гибрид шудагӣ буқача дӯстон азиз. Масъалаи нарху навош инам дӯстон азиз 9500 сомонӣ боз камтон муомила дорад. Агар шумо территорияи хуҷанд боштон агар масъалаи дастафкаш бе ягон мушкилӣ мана. Номер 3 агар маъқул шавад агар мана беморол занг зада харидори намоятон мешавад. Беҳтарин вариант барои шумоён барои мол кардан зурай хулос калом мана. Подписчикони азиз номери 4 50 рӯза буқача мана. Кадомтон барои ягонта мол ширдор мол ширдорам барои макондан мол нест мегуфтаги одамово пешниҳод кардостем. Вариант дӯстон азиз беҳтарин вариантча буқача мебошад. 50 рӯза буқача. Нарху навош 5700 сомонӣ боз камтон муомила дорад. Ман харидор боштагар марам. Номери 5 ва номери 6 дӯстон ду сари дигар буқачаҳои карпат дӯстон азиз барои мол кардан мана. Ино синни солошон якташ 3 моҳа якта дигараш 4 моҳа. Хурданаша дидостон хурданаш камбаин бори мехӯрад дӯстон. Мана кадомтон ду сар буқача кофта гаштаги бутон мана бо нархи даст раст харидори намоятон. Нархаш ҳардуш якҷоягӣ 14500 бо муомила ҳай дастафкаям бе ягон мушкилӣ. Фақат территорияи хуҷанд дастафкаш ройгон. Районова гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар кардан масъалаи дастафкаша соҳиби мол ташкил мекунад. Агар ҳарду ҳамин буқача маъқул шавад агар беморол телефон карда суҳбат карда харидорӣ кардантон мумкин аст. Ду сар буқача 14500 муомила ҳай. Навбати мо ҳафтум ва ҳаштум моли мо ҳардушам ғуноҷинча мебошад. Якташ сементал бо карпат гибрид, дуюмаш бошад чиста ғуноҷини 4 пиёсур. Менаш гибридча дӯстон азиз. Менаш бошад чиста пародаи 4 пиёсур дӯстон азиз. Ду сар ғуноҷин. Нархашам бениҳоят арзон дӯстон азиз. Мана бентон хурданаша бентон саломатиша бентон ҳама ҷош ба хай соҳиби мол кафил метавад ба фикрам мана занг мезанитон дар бораи молу маълумот мегирдод бо ягон хел маълумот даркор бошад. Ино ҳардуш як ҷойга фурӯхта мешавад бо нархи 10500 бо муомилаи шурӯъ ҳай дӯстон азиз. Занг занитон агар моло маъқул шавад агар харидорӣ карданатон мумкин аст дӯстон. Зиндон сарбаланд боштон аз канали мо дур нашавитон моло арзон фақат дар канали мо мешавад. Ҳаматон раҳмат.